شما از کجا هستید؟ Откуда вы? از کجا آمدید؟ Откуда приехали? ба куҷо рафта истодед? Куда идете? ба пеши кӣ рафта истодед? Кому едете? барои чӣ омадед? Зачем приехали? бо кӣ омадед? С кем приехали? мушкилӣ дар чист? В чём проблема? ман шарм мекунам. Я стесняюсь. ман шарм кардам. Я стеснялся. шарм накунед. Не стесняйтесь. агар хоҳед ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гап заданро омӯзед, дарсҳои онлайни забони русӣ мо ба иштирок кунед. дарсҳо мо рӯзи 15 май оғоз мешавад ва дарсҳои мо пурра онлайн дар телеграм мегузарад. барои иштирок ва маълумоти пурра оиди дарсҳои онлайни мо, албатта ба ҳамин рақамҳое ки дар экран маълум аст, ба телеграм муроҷиат кунед. ман ба шумо маълумоти пурра оиди дарсҳои онлайни забони русии худамон медиҳам.